ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Кормон тарафи Корвонсити Абтови Риёд. Дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон паплинҳои нав ба нав ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарӣ нависед. ман бошам комментариҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро поделитсия кунед, то дигарон аз ин паплинҳои нав ба нав огоҳ шаванд. дӯстон ва подписчикони муҳтарам, як чизро ба шумо хотиррасон карда гуфтаниям ки имрӯза чӣ паплине ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи инҳо сифатҳои доинг буда, бисёре аз инҳо айни ҳол ба фурӯш гузошта шудааст. биёед акнун марҳамат наворро якҷоя тамошо мекунем. дӯстон ва подписчикони муҳтарам, паплинҳое ки шумо дар навор дида истодаед, паплинҳои новинкаи дизайнерӣ буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст, ки дар як либос 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана ин паплине ки шумо дар наворро мебинед, инашам паплини новинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкор дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. касоне ки аз ин паплинҳо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, суроғаи мо бозори Кормон тарафи Корвонсити Абтови Риёд. ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. ман бошам ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳам. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне бе ягон пардохти зиёдатӣ. ин гулое ки шумо дидестен, иёрам новинкаан, нав омадагиан дар бозор. 4 та расеткаш ҳастаи. нархи либосаш 180 сомон. мебош лавдоманиҳои новинкаан, айрам чанд та расеткаш омадагиай. иёрам сифатошон доинга, як либосаш 180 сомон айра. айни ҳол 180 сомон дар фурӯш мондагиан. ин нархи донашад. инҷо тамошо кунед, чанд ҳамин лавдомания, ҳамин ҳамино доинга. ин шамгали нава 3 та расеткаш буда аи. инорам як либосаш 180 сомон аст. ин нархи донашад. кадометиҳон ки агар бо зиёд харидорӣ кардан мехоҳем, ай нархи дона бо арзона мешавад. ини рангали навай нав омадагиай. 3 расеткаш ҳастаи. як либосаш 170 сомон. ин нархи донааш. ини гулоам нав омадагиан, айни ҳол дар фурӯш гузошта шудагиай. ая нисха 4 ранг задагиай.
нархи як либосиш 170 сомон. ина бо диққат тамошо кунем. 5 та рангш ҳаст. ина нисхаи навай. пештара дига нисхаош будам. ҳозир амира бо гулаша дига кардагиам. ирам 4 та расмиш мезадагиам. нархи як либосиш 180 сомон. ино ҳамашон сифатҳои дуинганд. паплимошонам наза сифатшам баланда хушлуяй. ҳамҷа чизе ки шумо дар навор мебинед ягон таин простой нест. ҳама сифатҳои дуинганд. ҳамаш сангчош дизайнерӣ кардагиай. масалан болои гулошта сангша зиёд задагиам. барои ҳамин тарафи соҳибкор нархи ҳами паплимо 180 сомон 170 сомон ҳамихели нархи гӯрӣ шудагиай. инам гули хушрӯа гули навай. инашам гули навай. гулорам гулои наван. гулои хушрӯа. материалошон сифатошон дуинганд. як либосиш 180 сомон. тамошо кунем. неҷави бисёра ҳама ҳамин сифатҳое ки шумо нигоҳ мекунед паплемое ки ҳамҷа дар навор гирифтастам ҳамашон сифатҳошон дуинганд. аксарияти ҳамин гуло нав омадагианд. баъзеҳошон бо дуюмбора аз тарафи харидорон хоҳиш шудагианд бо заказ шудагианд. аксарияти ҳамон новинкаанд. баъзеашон дуюмбора ҳам бо заказ шудагианд. яке бисёри ҳами нав омадагианд. бисёри ҳами паплимо. ирам бори навай нав омадагиай. сифатиш хуб аст. сифатиш дуингай. ҳамаи паплемое ки шумо нигоҳ мекунед ҳамаи дизайнерианд. ҳамаш дизайнерӣ задагиай сангаш. ҳамаш бори навай меояд. می‌آوردیم همه بردیم شوخایی و این که الان سایه باش اینه گلویی که بودن بود دیمورا زکاس کردگی واردگیشون یا بر آمدگی دنای گلو میگه ای گلو کدام اینه که در کره هسته یافت میکنه نمیاد کجا لوگو دارو جمع فایل نگیریم اینه پنج چیزه ولی اگه ببینیم اینه یکه نه و دیگه چی است بزرگ خود هم سر هم امرا گیرو بیش چیه کورا ها 4-5 نمو داره اگه نمو داره نه
дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳнисиятиву хонавободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.